салом дӯстони азиз, иншоалло хубен. Мо ҳам алҳамдулиллаҳ созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро тамошо кунед. умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад ва дастгириҳоятонро фаромӯш накунед. азизони дилам, касе ки нав канал медирояд, ҳатман подписатсия кунад, колокольчика бучиқа ки видеои нав ба нави мара тамошо карда битонад. духтарои хушрӯи ман, чанд рӯз навор накарда будам. имрӯза наворам хеле аз завтрак тайёркунӣ сар мешавад. иҷада боша ма коклет тайёр кардам. духтаро чанд рӯз навор накардам. беҳад хавотир шудем, нависондем дар комментария, дар ватсап. ҳамаи шумо раҳмат ки мара мепарсен. ҳаматона дӯст медорам. духтаро камтарак мазам набуд. чанд рӯз нахостум ки видео кунам, натонистам видео карда. шумо хавотир нашавен. ма худоба шукр хеле беҳтар шудам. ина шумо дар навор кардистам. шумо бисёритон фикр кардем ки ман барои гапҳои қабеҳи одамои бад зиқ шидам, дигар видео намекунам. бисёритон менависонедам хеле нехушрӯчои мама гапи одамои бад аҳамият наметиҳам. просто камакак мазам набуд. чиз хостам ки истироҳат кунам. бовар кунед, рекламаам даже дар дигар рӯзо мондам. барои он қадар навора дастгирӣ кунед. баъд наворе ки 3 рӯз 4 рӯз пеш партофтагим дар шумо рекомендатсия нашид. намедонам чӣ ба рекомендатсия нашидак. барои он қадар касе ки навори рӯзаро тамошо кардагӣ нестед, бидроин ҳатман тамошо кунед. лайкотона бимонед, барое ки чанд қадар видео просмотри хуб бигира, лайки хуб бигира. ман ҳама қадар тезтар бисёртар шумо дар навор мепартом. ин наворам дастгирӣ кунед. ҳамаи шумо дар раҳмати аллоҳ ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. бовар кунед, ман комментариҳои чанд одамо дар ҷавоб додагӣ нестам. намефорам ки телефона биқапам. чӣ хеле одам ягон касал шава, намефораш ки ягон гап зана, ягон кор куна. баъзе вақт авқот карданам, сиёмка кардан намефора. духтаро ягон чи тайёр карданам, сиёмка кардан намефора. ами тез кунам мегӯм тамом. андек сар мамонам. ягон касали чи неву неми грипп шидагим. духтаро грипп сахт қапидагиама. барои ҳам қадар видео накардам. сабаби видео накарданам ҳамин буд. баъд бисёр навистаед дар комментария ки очатон омадан. не духтарои хушрӯи ма, имрӯз иншоалло ки меоянд, дуогӯ бошен, соғ саломат биёянд бирасанд. бо шумодан навор мекунам. навор шаждат кунед. омадак ма шумодан навор мекунам, мепартом. ҷа духтар омад дамлама тайёр кардистам. видео ба гапзанин буд шид. ами чӣ хеле ки нишон додам духтаро, ами хеле тайёр кунед. ами дамламара ҳама чирам хеле қават мемонӣ. қаг руған медозӣ, ама чира қават мемонӣ. баъд капусқати болоша мепӯшонӣ. аслан рецепти дамлама нахд надорад духтаро, не ки азбаски шавҳарам нағз мебинад. барои он қадар ман нахдш медозам. ҳамаи авқотама ба нахд мекунам. анам хеҷада ба шавҳар ма бардоштам, бо ма иштиё надорам, мада макдоналдс овардай. анам хеле духтаро чӣ хеле ки нишон додам, ба ҳам тарз тайёр кунед. ака ман ҳол надоштам ки ҳамаи иёра тайёр куништа дар шумо видео кунам, нишон будам. хай каме ҳам бошад видео кардам, гуфтам соз шам агар баъд мепартом. ина худоба шукр соз шудам. бо шумода кӯшиш мекунам ки як рӯз пас, 2 рӯз пас видео партом духтаро. як рӯз 2 рӯз видео нафартой, подписчики ҳақиқӣ нестай, мегирад сраз отписатсия мекунам. ман шуморо барои он қадар дӯст медорам ки ҳақиқиен. ма чанд қайки видео напартом, шумо отписатсия намекунед, қатъи маен. ӯ аму ягон касе ки подписчикам хеле вакиай, бинай ки 2 рӯз видео накунӣ, сраз отписатсия мекунам. 4-5 таш отписатсия карда яка. хай паношон ба худо, главни ма шуморо дорам. ҷада хомшурбо карда будам, шумода камтар навор кардам. анаки духтарои хушрӯи ма, шумо навора бо диққат тамошо кунед ва гӯш кунед. шумо ма интернет магазин мепурсед. имрӯз ма шумода интернет магазини мусулманский одеждаро тавсия метиҳам ки апаҷонам беҳтарин инсонай. метавонед ки бидроин заказ кунед ба ҳамаи шаҳрҳои Россия,
доставка доранд духтаро, беҳад бурои хушрӯ доранд. Сатр, ҳиҷоб, курта, ҳама намуди чиза доранд духтаро. Шумо метавонед ки заказ кунед ва нимхалии чизакҳои хушрӯра ба бар кунед. бовар кунед, беҳтарин куртаҳо дорад духтаро. ба ҳамаи шаҳрҳои Россия доставка доранд, тариқи почта роӣ мекунанд. шумо метавонед ки ба худтон харидорӣ кунед, ба нимхалии либосакҳои зебо пӯшида бигардед. азизони дилам, сохранид кунед, то ки айма баъд напурсен ки ҳамун сайта номаш чӣ буд, номерош чӣ буд, чанд буд. ма бовар кунед реклама мекунам, баъд аёдам мебироям мерава. ана мехед духтаро, тамошо кунед ки чӣ хел чизакҳои хушрӯ дорам. мада беҳад маъқулши двойка тамоми чиза дорам. барои духтаракҳое ки сатр мекунанд, барои духтаракҳое ки сар личаканд, ҳама намуд одам да формат доранд. метавонед ки заказ кунед, доставкашон беҳад тез мебиёяд духтаро. нигоҳ кунед чӣ хел сатракҳои хушрӯ, либосакҳои хушрӯ ба худтон харидорӣ кунед. апаҷонам беҳтарин инсонай, беҳад зани меҳрубонай. ман медонам ки кадом мирама реклама кунам, шумо медроен дастгирӣ мекунед. будроен анами апаҷона дар телеграмаш будроен обунашен, дар группаи ватсапш будроен духтаро, чизоша тамошо кунед. нархошам беҳад дастрасай, нархи қимат нестай духтаро. ман ҳамаша худам дидам, нархошон дастрасай духтаро. бароям қадар и апаҷонам дастгирӣ кунед. ҳамаи шумода раҳмат, беҳад хурсанд мешам. касе ки айноми ма гап мезана бо скидка мешава. ма борошон ҳамаш Турсияй, Дубайай, абаёи беҳтарин дора. хай худтон дидестед на чӣ хел чизакҳои хушрӯ дора. бо вибри калон дар группаи ватсапай, дар телеграм каналшонай, дар силка закрепид мекунам. будроен номерош дар рӯи экранай, нами номерои группаи ватсап шай духтаро. метавонед ки чизи дар корай скриншот кунед ва ба худтон харидорӣ кунед. бовар кунед, пушаймон намешавед духтаро. оли ман ҳатман ай ҳамин саҳифа ба худма харидорӣ мекунам, бо дар шумо нишон метам. беҳад мепурсен ки ай киҷо хариди, ай киҷо мехари, ай нами интернет магазино мехарам. барои он қадар шумо метавонед ки ба боварӣ будроен бихарен. апай тоҷики худмонай, мусулмони худмонай харидорӣ кунед. муҳим ки нархош дастрасай, барои мо занҳои хонашин нархош дастрасай духтаро. ана мехоҳ азизони дилам, ҳама каса медроем апашкара дастгирӣ мекунем ва ба худмона ягон чизак харидорӣ мекунем. хулас ки духтарои хушрӯи ма ҳама чизакошон замонавиай, метавонед ки заказ кунед. чӣ хеле ки гуфтам, айноми канали ма гап занед, шумода скидка мешава. харидорӣ кунед. апаҷони азиз ма дар шумо тавсия метиҳам, пушаймон намешавем. бовар кунед, қатишкор кардан беҳад осонай. касе ки канали ма меравад салом расонад, беҳад хурсанд мешавам. духтарои хушрӯи ма, ма дар инҷа пирашки тайёр кардаистам. дина камтарак беҳтар шидам, пирашки тайёр кардам. ҳозир боша, ма и видеоро озвучка кардаистам, дар раҳм хонаи чам рафтаистам. шумода озвучка кардаистам. имрӯз очаҷонам ай хонаи худо меоянд. дуогӯ бошен ки соғ саломат биёям бирасанд. иншоалло ки бо навор мекунам, дар шумо мепартом. азизони дилам, пага маҳрака мекунанд аку. ма пага маҳракада намерам, барое ки мазам нестай. имрӯз мерам очаҷон ма мебинам, пага маҳракада намерам. ана мехе духтарои хушрӯи ма, иҷада намехе баёсам инҷона ки пирашки намехӯрад, 4 дона пончикаш пухтам. пончика мехӯра хушрӯ. шумода навор кардам хамири пирашкида духтаро. шир дора, дрож дора, як дона тухм дора, намак дора, тамом орд. хамирша сустакак мехелем. баъдан намхали пирашкакҳои бо лаззат мешавад духтаро. ман хамир кардан ва чида нишон надодам, барое ки мазам нестай, намефорам ҳичи. мехай бо камаки шумода навор кардам. азизони дилам, ҷада боша аллакай ма пухтаистам пирашкакома. духтаро, ма ба кефирам мекунам, беҳад бамаза мешава. ба ширам мекунам, чизе ки дар хонае ай ҳамун тайёр мекунам. бениҳоят бамазае. ма пирашки гӯштира нағз намебинам, пирашки картошкагира нағз мебинам. шавҳармам картошкагира нағз мебинад. барои он қадар ба картошка тайёр кардам. мехай иҷа аялав пухтаистам. дидем чӣ хел мулоимаки хушрӯай. аялав шумода навор кардам. шумо чӣ ҳол доред духтаро? дар чӣ кору бор машғулен?
чанд рӯзе ки набудам навораи мара ки пазмон шидак, ки ёд кардак, хай нависондаен дар комментария дар ватсапу бо ин наворда бинависонен ки ки ждат мекунад ҳар рӯз навораи мара. духтаро берун бениҳоят хунукай як динё барф бордагиай. шавҳар мошина гарм кардестай. Ман хеле дар берунак истодум, гуфтум ҳавоам бизанай қарак. Чанд рӯзай берун набиромадам. дар берунак истодам, видеоро озвучка дорум. берун да беҳад барфи бисёр борида. 3 рӯзай берун набиромадам. хеле барф бениҳоят бисёр. ана мехай азоин дилам. касе ки тайёр карда метавонад мошоллоҳ, касе ки наметавонад ҳатман ёд гира, касе ки метавонад мотиватсия мешава. касе дар наворам маъқулай тамошо кунад, касе дар маъқул нестай тамошо накунад ва гапҳои баъди худшона дар худшон бимонанд. муҳим навораи ма дар подписчикон маъқулай, дар одамои хуб маъқулай тамошо мекунанд ва дастгирӣ мекунанд. ана мехай духтаракои хушрӯи ма иҷада пирашкакои ма ҳамаш омода шид. ана мехай дастархона партофтуму ҳама каса қатъи ёсамину дадаш ужин кардем. ҳама шумо дар тамошои хуб духтаро. хай умед дорум ки навор дар шумо маъқул мешавад. дастом ях кард ва ҳамаи шуморо аз барои Аллоҳ дӯст медорум. навора дастгирӣ кунен ва лайкотона бимонен. ма лайка наталбидестам, ма чӣ мегӯям, подписчикои худ ма гуфтестам ки лайк монанд. шумо одамои бад лайк намонен. ана мехай духтаро. духтарои ҷанаҳоро ба охир мерасонам. фикр мекунам ки каме ҳам боша навор дар шумо маъқул шид. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда аз ин дунё. духтаро мо берун биромадем. ёшамӣ ки ҷолаб тестӣ. исмере раҳорат не лои чалай ҳама барф. Бра духтарҷон. Магазин рафтестем.